پیشرفت و ترقیات و فتح و نصرت ملت تاجیک ملت فرهنگی حمایت مردم و ثبات مهمترین امکانات در 4 فصل سال برای سیر و سیاحت، صنعتی و کشاورزی، آزمون‌های جمهوریوی، راهنمای جامعه خانه امید تاجیکان دنیا. تاجیکستانی آزاد و صاحب اختیار. دوست باشید، اتفاق باشید، شکرانه همین دولت کنید، شکرانه همین سرزمین کنید، شکرانه کنید که چنین وطن عزیز و محبوب دارید. السلام علیکم ندگانی عزیز. برنامه اخبار با شرح مهمترین خبر و رویدادها از تلویزیون تاجیکستان مستقیما منظورتان می‌گردانیم. توجه نمایید به سرخط خبرها. دوشنبه مرکز دیپلماتیا و همکاری‌های بین‌المللی قدمی استوار به خاطر فردای درخشان. سینما جشن بین‌المللی تاج سامان پیامی روشن پیشرفت و احیای کینوی تاجیک به جهانیان. افسانه و بشارت راهی وادی از گلوم ناحیه ونج از نوسازی می شود. به نزدیکی همه این راهی وادی از گلوم فرض می شود. رشد ساحه کشاورزی عامل مهم تأمین امنیت آذوقه‌واری در کشور. اجرای دورنما نشاندادها هدفرسند. شرح این و دیگر خبرها در نشر مفصل برنامه اطلاعاتی اخبار. امروز تحت ریاست رئیس مجلس نمایندگان مجلس عالی جمهوری تاجیکستان فیض علی ایدیزاده جلسه نوبتی اجلاسیه دوم مجلس نمایندگان مجلس عالی جمهوری تاجیکستان دعوت هفتم برگزار گردید. در اجلاسیه لایحه قانون جمهوری تاجیکستان درباره مقام آموزگار، لایحه قانون جمهوری تاجیکستان آید به وارد نمودن تغییر علاوه به قانون جمهوری تاجیکستان درباره معارف، لایحه قانون جمهوری تاجیکستان آید به وارد نمودن تغییر به قانون جمهوری تاجیکستان درباره عهدهداری حربی و خدمت حربی، لایحه قانون جمهوری تاجیکستان آید به وارد نمودن تغییر علاوه ها به قانون جمهوری تاجیکستان درباره وضع حقوقی خدمتیان حربی، لایحه قانون جمهوری تاجیکستان آید به وارد نمودن تغییر و علاوه به قانون جمهوری تاجیکستان درباره بودجت دولتی جمهوری تاجیکستان برای سال 2025 و سازشنامه سرمایه‌گذاری بین حکومت جمهوری تاجیکستان و جمعیت دارای مسئولیت محدود اسیم آید به برقرارسازی و وسیع نمودن اقتدار استحصالی جمعیت سهامی کشاده کمبینت معدن تازه‌کنی ادرسمان مورد بررسی قرار گرفته از روی همه مسئله‌های بررسی گردیده قرارهای دخلدار قبول کرده شد. در دایره فروم بین المللی سرمایه‌گذاری دوشنبه اینوست 2025 جلسه مخصوص شهر دوشنبه تحت عنوان شهرهای آینده بخطر، سبز و هوشمند از جانب مقامات اجرایی حاکمیت دولتی شهر دوشنبه برگزار گردید. گزارش در این خصوص. جلسه مخصوص شهر دوشنبه تحت عنوان شهرهای آینده بخطر، سبز و هوشمند که در دوره فروم بین المللی سرمایه‌گذاری دوشنبه اینوست 2025 برگزار گردید به یکی از میدانهای کلیدی این چهاربینی تبدیل یافتند نمایندگان شهرهای آسیا، سازمانهای بین المللی، سرمایه‌گذاران، شریکان رشد و دایره‌های تجارتی را از زیاده از 50 کشور دنیا جمع آورد. جلسه شهرهای آینده بخطر، سبز و هوشمند پلتفرم‌های عملی تبادل تجربه بین پایتخت‌های دولت‌های آسیا و سرمایه‌گذاران بین المللی گردید. چهاربینی تلاش‌های دوشنبه را برای تأسیس شهرهای معاصر، سبز، هوشمند، اکولوژی و تکنولوژی که برای همکاری بین المللی گشوده است تاکید نمود. جلسه با معرفی نوار کوتاه وابسته به دستاوردها و امکانیت‌های سرمایه‌گذاری دوشنبه آغاز یافت. ضمن سسیه یکم در موضوع پایتخت‌های آسیا همچون محرک رشد و پیشرفت، راهبران و نمایندگان شهرهای آسیا، کورپوس‌های دیپلماتی، سازمان‌های بین‌المللی و بخش خصوصی سخنرانی نمودند. برآمدکنندگان نقش شهرهای زمانوی را در تامین رشد استوار، اینفراستراکتور بخطر و سبز، رقمی‌سازی محیط شهری و تشکیل اینفراستراکتور براحت بررسی کردند.
сессияи дуюми ҷаласа сармоягузорӣ ба душанбе пойтахти фардо таҳти модератории Леандро Славинский, директори байналмилалии таҳририяи Bian Investments Group баррасӣ гардид. дар он намояндагони ширкатҳои сармоягузории муваффақ ва бонкҳои пешрафта иштирок намуданд. ҷаласаи махсус бо маросими ба имзорасонии 16 созишнома ва ёддоштҳои тафоҳум байни намояндагони давлатӣ, шарикон ва сармоягузорони ватанию хориҷӣ ба маблағи умумии $500 миллион Иёлоти Муттаҳидаи Амрико ҳусни анҷом ёфт. ҳуҷҷатҳои имзошуда ба татбиқи лоиҳаҳои муштарак дар соҳаҳои инфраструктури шаҳр, корхонаҳои саноатӣ, сохтмони меҳмонхона ва марказҳои бузурги савдо ва технологияи инноватсионӣ равона карда шуда саҳми муҳим дар рушди устувори пойтахт хоҳанд буд. I am Ahmed Al Dakhil from Saudi Arabia. I'm the chairman for Saudi Business Council. ман Аҳмад Адахил ҳастам аз Арабистони Саудӣ. роҳбари шӯрои тиҷорати Арабистони Саудӣ мебошам ва ҳамчунин роҳбарии шӯрои тиҷорати кишварҳои Осиёи Марказиро низ бар уҳда дорам. ифтихормандам ки дар форуми байналмилалии Душанбе Инвест 2025 иштирок дорам. воқеан имкониятҳои зиёде барои тиҷорат ва сармоягузориро дар Тоҷикистон дарёфтем, аз ҷумла дар соҳаҳои энергияи барқароршаванда, хизматрасониҳои логистикӣ, истеҳсолот, туризм, технология, рақамикунонӣ ва ғайра. илова бар ин бо соҳибкорону тоҷирони ҳам Тоҷикистон ва ҳам бисёре аз кишварҳои ҷаҳон ки иштирокчиёни форуми мазкур ҳастанд шинос шудем ва табодули андеша намудем. дирӯз бошад дар маросими кушодашавии форуми Душанбе Инвест 2025 мо ёддошти тафоҳумро миёни шӯрои тоҷирони Арабистони Саудӣ ва Тоҷикистон ба имзо расонидем ки ин риштаи ҳамкориҳои моро боз ҳам қавитару устувор мегардонад, зеро Арабистони Саудӣ низ имкониятҳои хеле зиёди сармоягузориву тиҷоратиро доро аст. умедворем ки бо бароҳ мондани ҳамкориҳо доираи имкониятҳои тиҷорат ва сармоягузорӣ байни соҳибкорони Тоҷикистону Арабистони Саудӣ васеъ ва устувор мегардад. шаҳри Душанбе бошад бо фазои дилкашу дилрабо ва мардуми меҳмондӯсташ моро мафтун кард. рушди ҳамаҷонибаи шаҳр бар аъло эҳсос мешавад. месазад ки аз шаҳри Душанбе маротибаҳои дигар низ дидан кард, ҳам ба ҳайси сайёҳ ва ҳамчун соҳибкор. ташаккур аз шумо. ман Ван Ханҷи шаҳрванди Хонконг мебошам ки имрӯз иштирок дорам дар форуми байналмилалии Душанбе Инвест дар кишвари зебои Тоҷикистон, Душанбе шаҳр ва бисёрам миннатдорам аз роҳбарияти ташкилкунандагони ин форуми байналмилалӣ ки бисёрам дар сатҳи олӣ ва байналмилалӣ ташкил ёфт ва мо шаҳрномаҳои худро имзо расондем. умед дорем ки дар оянда лоиҳаҳои пешниҳодшудаи мо дар сатҳи олӣ фаъол шуда ба иқтисодиёти кишвари шумо хизмат мекунанд. дар форуме ки баргузор гашта истодааст мо яке аз маҳсулоти нави рақамӣ худро пешкаш намудем ки ин маҳсулот худ биржаи дороиҳои рақамӣ мебошад. бояд қайд намуд ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон ин аввалин биржаи миллии дороиҳои рақамӣ буда имконият фароҳам меоварад то ки дар ин биржа харид, фурӯш ва сармоягузорӣ ба дороиҳои рақамӣ гузошта шавад. форуме ки дар ин рӯзҳо баргузор мегардад платформаи хуби васеъи байналмилалӣ аст барои ба роҳ мондани ҳамкориҳои мутақобилан судманд, барои муаррифӣ намудани маҳсулоти нав аз ҷумла маҳсулоти нави рақамии миллӣ. муаррифии ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамчун яке аз пешқадамитарин давлатҳои минтақа дар самти рақамикунонӣ ва инноватсия муаррифӣ мекунад. Hello, my name is Noura Mihyar. I come from Jordan. ман Хурем Хиял ҳастам, иштирокчии форуми Душанбе Инвест 2025 аз кишвари Урдун. мақсади ҳамроҳӣ намуданамон аз форуми мазкур ин шиносоӣ бо фазои сармоягузории Тоҷикистон аст ва аз имтиёзҳои давлатие ки аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон барои бахши хусусӣ пешниҳод гардиданд хушнуд шудем, чун ин ба рушди назараси тиҷорату сармоягузорӣ такони ҷиддӣ мебахшад. бори дигар ба роҳбарияти ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ибрози ташаккур мекунем барои ташкилу баргузории чунин як форуми сатҳи баланд.
барномаи форуми сармоягузории душанбе инвест 2025 ҷаласаҳои пленарӣ, панелҳои мавзӯӣ ва ҷаласаҳои махсусро оид ба рақамисозӣ, зеҳни сунъӣ, молияи устувор, рушди ояндаи шаҳр, энергетикаи сабз ва соҳибкорӣ дар бар гирифт. таваҷҷӯҳи хоса ба рушди соҳаи бонкдорӣ, сармоягузорӣ ва кишоварзию дигар бахшҳои муҳим зоҳир гардид. ҳамкорони мо шарҳи бештар медиҳанд. дар доираи ин ҷаласаи сатҳи баланд имкониятҳои сармоягузории тоҷикистон дар самти ҷалби сармояи хориҷӣ барои рушди соҳаи саноати мамлакат, хусусан дар самти истихроҷ ва коркарди маъданҳои кӯҳӣ аз ҷониби масъулини вазорати саноат ва технологияҳои нави ҷумҳурии тоҷикистон муаррифӣ гардид. иштирокдорони ҷаласаи панелӣ имконоти сармоягузорӣ ва афзалияти сиёсатро барои рушди устувор ва аз ҷиҳати экологӣ муҳими бахши ашёи хомистратегӣ дар тоҷикистон баррасӣ намуданд. гуфта шуд ки тоҷикистон дорои тамоми металлу маъданҳои муҳиме мебошад ки барои гузариш ба иқтисодиёти сабз дар саросари ҷаҳон талаботи зиёд доранд. тоҷикистон дорои нишондиҳандаҳои назарраси иқтисодӣ мебошад, аз ҷумла рушди миёнаи солона 7% ва рушди саноат дар 5 соли охир ба ҳисоби миёна 20%-ро ташкил додааст. ҳукумати кишвар ташаббуси чоруми стратегияи миллии саноати кунонии босуръатро ки ҳадафи он то соли 2026 ду баробар афзоиш додани истеҳсолот ва таъсиси 5 миллион ҷойи нави кор мебошад, амалӣ менамояд. иброз гардид ки дар ҷумҳурии тоҷикистон 800 кони гуногуни металлу маъдан мавҷуд буда, 100 тои он дар ҳоли коркард қарор доранд. ба онҳо никел, литий, сурма, мис ва металлҳои нодир дохил мешаванд. аммо танҳо дар 5% имконҳо корҳои иктишофии геологӣ гузаронида шудаанд ки ин барои сармоягузорон имконияти иловагӣ фароҳам меорад. бо дар назар гирифтани ин, тоҷикистон ҳамчун бозигари калидӣ дар соҳаи рушди устувор ва фарогир ба равишҳои аз ҷиҳати экологӣ масъулиятнок дар соҳаи истихроҷи маъдан таваҷҷӯҳи хоса зоҳир менамояд. форуми байналмилалии сармоягузории душанбе инвест 2025 майдони муҳим барои ба роҳ мондани ҳамкории коршиносон, соҳибкорон ва бахши хусусӣ ҷиҳати мусоидат ба рушди саноати кӯҳӣ дар тоҷикистон мебошад. дар доираи форуми байналмилалии сармоягузории душанбе инвест 2025 таҳти роҳбарии муовини раиси бонки миллии тоҷикистон Сироҷиддин Икромӣ бо иштироки сармоягузорон, соҳибкорони дохиливу хориҷӣ, намояндагони ташкилотҳои байналмилалии молиявӣ, роҳбарони ташкилотҳои қарзии молиявии кишвар ва бахши хусусӣ ҷаласаи панелии соҳавӣ дар мавзӯи технологияҳои молиявӣ ва навовариҳо муҳаррики сармоягузорӣ ба оянда баргузор гардид. муовини раиси бонки миллии тоҷикистон зимни ифтитоҳ қайд кард ки рушди технологияҳои муосири молиявӣ дар ҷумҳурии тоҷикистон як аз самтҳои афзалиятноки сиёсати молиявӣ буда асоси рақамикунонии иқтисод ва тавсеяи сармоягузорӣ ба бахши инноватсионӣ ба ҳисоб меравад. изҳор дошта шуд ки бонки миллии тоҷикистон сиёсати фарогири рушди низоми пардохт ва рақамикунонии хизматрасониҳои банкӣ ва молиявиро идома медиҳад то барои инноватсия ва дастрасии бештари аҳолӣ ба хизматрасониҳои молиявӣ шароити мусоид фароҳам оварда шавад. қайд намудан зарур аст ки низоми бонкии кишвар яке аз низомҳои пешрафта дар ин самт ба ҳисоб меравад, чунки технологияҳои муосири рақамӣ бо ҷалби сармоягузориҳои берунаву дохилӣ дар амал татбиқ намуда истодаанд. маврид ба зикр аст ки имрӯз технологияҳои муосири молиявӣ дар истифодаи хизматрасониҳои молиявӣ бо суръати баланд рушд ёфта истодаанд. тавре ки аз омурҳое ки дар рафти панел оварда шуданд, бештар аз 9,4 миллион кортҳои пардохтии бонкӣ, зиёда аз 16 миллион ҳамёнҳои электронӣ истифода бурда мешаванд ки аз васеъ шудани фарогирӣ ба хизматрасониҳои молиявӣ дарак медиҳад. иштирокдорон дар рафти муҳокима масъалаҳои калидии рушди финтехнологияҳо аз ҷумла рақамикунонии низоми пардохт, истифодаи опен банкинг, таъмини амнияти киберӣ, густариши саводнокии молиявии аҳолӣ ва имкониятҳои ҷалби сармоя ба иқтисоди рақамиро баррасӣ карданд. зимни суханрониҳо инчунин таҷрибаи байналмилалӣ дар самти ҳисоббаробаркуниҳои ғайринақдӣ, ташкили муҳити рақобатпазир барои ширкатҳои технологӣ ва тавсеяи хизматрасониҳои электронӣ барои соҳибкорон ва аҳолӣ пешниҳод гардида, зарурати тақвияти ҳамкории давлат, бахши хусусӣ ва ташкилотҳои байналмилалӣ баҳри рушди устувори бозори молиявӣ ва ҷалби бештари сармоягузорӣ ба иқтисодиёти ҷумҳурии тоҷикистон таъкид карда шуд. дар дораи форуми байналмилалии душанбе инвест 2025 кумитаи рушди сайёҳӣ назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дар мавзӯи мушкилоти сайёҳӣ ва инфраструктурӣ барои ҷалби гардиши сайёҳон дар тоҷикистон ҷаласаи панелӣ доир намуд. роҳбарияти кумитаи рушди сайёҳӣ иброз намуд ки чорабинии мазкур барои ҷалби гардиши сайёҳон дар тоҷикистон як платформаи калидӣ барои баррасии нақши муҳими рушди инфраструктур дар баландбардоштани рақобатпазирии бахши сайёҳии тоҷикистон ва афзоиши ташрифи меҳмонон хоҳад буд. чорабинӣ ба муайян кардан
кардани мушкилоти мушаххасе ки тоҷикистон бо он рӯбарӯ аст ва омӯхтани роҳҳои ҳалли онҳо барои беҳтар намудани инфраструктури сайёҳии он ва ба ин васила дастгирии рушди устувор ва рушди иқтисодӣ мусоидат хоҳад кард. ҳамчунин дар чорабинӣ роҳбарону намояндагони ширкатҳои сайёҳӣ ва меҳмонхонаҳои тоҷикистон иштирок намуда вобаста ба муаррифии лоиҳаи силквел, ҳалли модулҳо барои меҳмондорӣ, сайёҳи суғ, такмили сайёҳии минтақавӣ тавассути авиатсия, дурнамои ширкати ҳавопаймои Turkish Airlines ва дигар мавзӯъҳои марбут ба соҳаи сайёҳӣ аз ҷониби иштирокдорон маърузаҳо пешниҳод гардид. дар доираи форуми байналмилалии сармоягузории душанбе инвест 2025 дар кӯхи ваҳдат чорабинии канорӣ бо ташаббуси вазорати кишоварзии ҷумҳурии тоҷикистон зери унвони кишоварзии сабз ва рушди имкониятҳои он баргузор гардид. дар кори форум намояндагон аз бахшҳои кишоварзии дохилу хориҷи кишвар иштирок ва суханронӣ намуданд. баргузории ин форум манфиатдории соҳаи кишоварзиро ҷиҳати пешбурди воқеии ҳамкориҳои мутақобилан судманд бо шарикони рушд ва бахши хусусӣ ба миён гузошт. қайд кардан ба маврид аст ки музокироти муфассал ва созандаи корӣ дар чорчӯби ин ҳамоиш ба густариши муносибатҳои судманд бо шарикони рушд ва бахши хусусӣ ҷиҳати ҷалби бештари сармоя ба соҳаи кишоварзии тоҷикистон мусоидати фаъол хоҳад намуд. роҳбарияти вазорати кишоварзии ҷумҳурии тоҷикистон қайд намуд ки дар даврони истиқлолият ҷумҳурии тоҷикистон дар масъалаҳои ислоҳоти соҳаи кишоварзӣ ва ташаккули низомҳои агросаноатӣ ба муваффақиятҳои назаррас ноил гашт ва ин боиси он гардид ки дар давоми 5 соли охир суръати рушди кишоварзӣ ба ҳисоби миёна 7-8% ташкил дода, ҳиссаи он дар маҷмӯи маҳсулоти дохилии кишвар ба 25%, дар ҳаҷми умумии содирот 20% ва дар шуғли аҳолӣ ба 61% баробар гардидааст. ҳамчунин қайд гардид ки ба шарофати хусусиятҳои иқлимию хокии тоҷикистон аз ҷумла замини ҳосилхез, рӯзҳои фаровони офтобӣ, оби тозаи кӯҳистон аз сарчашмаҳои аввалия ва ҳавои тоза, меваю сабзавоти тоҷикистон бо таъми нотакрор, сифатҳои ғизоии худ хос буда рақобатпазирии маҳсулоти ватаниро дар бозори озуқаворӣ баланд мебардорад. ин афзалиятҳо ба мо имконият медиҳанд ки соле то 3-4 ҳосил рӯёнда маҳсулоти кишоварзиро назар ба мамлакатҳои ҳамсоя 2 ҳафта пештар ба даст орем. дар ин радиф дар ҷумҳурии тоҷикистон ҳар сол ба ҳисоб миёна дар ҳамаи шаклҳои хоҷагидорӣ то 200 000 гектар кишти дуюм ва сеюм гузаронида мешавад. дар ҷараёни кори ин бахши форум муҳимтарин масъалаҳои рушди соҳаи кишоварзӣ мавриди баррасии ширкатдорон ва коршиносони дохиливу хориҷӣ қарор гирифт. форуми байналмилалии сармоягузории душанбе инвест 2025 дар қалби тоҷикистон шаҳри душанбе 2 рӯз идома дошт. ин чорабинии сатҳи баланд бо ташаббуси кумитаи давлатии сармоягузорӣ ва идораи амволи давлатӣ ва мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри душанбе бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон доир шуда, дар он беш аз 1500 иштирокчӣ аз беш аз 50 кишвари ҷаҳон аз ҷумла намояндагони ҳукуматҳо, созмонҳои байналмилалӣ, муассисаҳои молиявӣ, ширкатҳои бузург ва бахши хусусӣ ширкат варзиданд. ضمن натиҷагирӣ аз кори форум раиси кумитаи давлатии сармоягузорӣ ва идораи амволи давлатӣ Султон Раҳимзода иттилоъ дод ки дар раванди форум 3 ҷаласаи пленарӣ аз ҷумла ҷаласаи махсуси пленарӣ бахшида ба имкониятҳои сармоягузории шаҳри Душанбе, 12 ҷаласаи панелӣ ва як қатор мизҳои мудаввар баргузор шуданд ки мавзӯъҳои сармоягузориҳои сабз, рақамикунонӣ ва зеҳни сунъӣ, рушди шаҳрҳо, саноат, кишоварзӣ, сайёҳӣ, молия ва ҳамкории давлату бахши хусусиро дар бар гирифтанд. дар доираи форум 52 созишнома ва санадҳои ҳамкорӣ ба маблағи умумӣ 4,1 миллиард доллари Иёлоти Муттаҳидаи Амрико ба имзо расид ки аз ин 17 созишнома бо маблағи 501 миллион доллар ба шаҳри Душанбе рост меояд. ҳамчунин дар чорчӯби форум 21 чорабинии канорӣ баргузор шуд ки ба самтҳои соҳибкорӣ, технологияҳои сабз, нақши занон дар иқтисодиёт, франчайзинг, бозори суғурта ва рушди минтақавӣ бахшида шуданд. дар намоишгоҳи байналмилалӣ 42 ширкат маҳсулот, технологияҳо ва роҳҳалҳои инноватсионии худро муаррифӣ намуданд. ҳамзамон гӯшаи вижаи форум амал кард ки дар он муаррифӣ зиёда аз 20 лоиҳа ва ташаббусҳо баргузор гардид. ҳамин гуна форуми байналмилалии Душанбе инвест 2025 мавқеи Тоҷикистонро ҳамчун шарики бо эътимод ва кушода барои ҳамкориҳои сармоягузории дарозмуддат дар сатҳи байналмилалӣ боз ҳам тақвият бахшид. ҳайати расмии давлати Қатар таҳти роҳбарии вазири давлати савдои хориҷии Қатар Аҳмад бин Муҳаммад Ал-Саид ки бо мақсади иштирок дар форуми байналмилалии сармоягузории Душанбе инвест 2025 дар Тоҷикистон қарор доранд, имрӯз дар ҷаласаи навбатии комиссияи байни ҳукумати Тоҷикистону Қатар оид ба ҳамкориҳои иқтисодӣ иштирок намуданд. гузориш дар ин хусус. ҷаласаи панҷуми комиссияи байни ҳукумати Тоҷикистону Қатар оид ба ҳамкориҳои иқтисодию тиҷоратӣ дар шаҳри Душанбе баргузор шуд. ҷаласа таҳти роҳбарии вазири рушди иқтисод ва савдои ҷумҳурии Тоҷикистон Завқизода Завқи Амин
و وزیر دولتی سودای خارجی قطر احمد بن محمد ال-سعید برگزار شده در آن هیئت‌های هر دو جانب اشتراک نمودند. با شرافت سیاست خیرتمندانه راهبران دو کشور، پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان و امیر دولت قطر محترم شیخ تمیم ابن حمد آل ثانی مناسبت‌های دو کشور در حال رشد بوده سطح نو را کسب می‌نمایند. مسئولین ابراز داشتند که جهت اجرای دستور و سفارش‌های پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان و امیر دولت قطر محترم شیخ تمیم ابن حمد آل ثانی اوید بر رشد همکاری‌های تجارتی و اقتصادی، سرمایه‌گذاری، صنعت، انرژتیکا، کشاورزی، مهاجرت مهنتی، سیاحی، معارف و تندرستی تدبیرهای مشخص را عملی می‌نمایند. این مسائل‌ها ضمن ملاقات و واخوری‌های سران هر دو دولت که 2 اکتبر سال 2024 و 15 سپتامبر سال 2025 صورت گرفت بررسی شدند. ذکر شد که روابط میان تاجیکستان و قطر نمونه خوب دوستی و همکاری‌های اقتصادی و سرمایه‌گذاری بوده. جانب قطر در تطبیق لایحه‌های ساختمان نیروگاه برقی آبی راغون، شهرک دیار دوشنبه، مسجد جامع دوشنبه و دیگر طرح لایحه‌های مربوط به پیشرفت آبادانی سهمگذاری کرده است. وزیر رشد اقتصاد و سودای تاجیکستان به جانب قطر برای سهم گذاشتن در عمل ساختن لایحه نیروگاه برقی آبی راغون اظهار منتداری و برای جدا نبودن تقریباً 500 میلیون دلار به همین لایحه از حساب فوند رشد قطر دعوت نمودند. در ادامه ملاقات و بررسی مسائل‌های مربوط به رشد بیشتر همکاری‌ها میان تاجیکستان و دولت قطر با مقصد تطبیق 14 لایحه افضلیتناک سرمایه‌گذاری از جمله ادامه دادن لایحه ساختمان نیروگاه برقی آبی راغون، ساختمان فرودگاه بین‌المللی مسافرکشانی و بارکشانی در ولایت ختلان، تأسیس شرکت مشترک هوایی و خرید هواپیماها، 3 لایحه افضلیتناک خیریوی، ساختمان مرکز جمهوریوی علمی سرطان و مؤسسه یاری تحصیلی طبی در شهر دوشنبه در دایره تطبیق یادداشت تفاهم اوید به همکاری در ساحه فعالیت خیریوی و بشردوستانه کشاده‌شوی خط‌سیرهای مستقیم بین شهرهای دوشنبه و دوحه و جاری نمودن نظام بی‌روابط بین هر دو کشور که با تلاش سران هر دو دولت عملی گردید با خوشنودی یادآوری شده. برای کشادن خط‌سیرهای علاوگی از جانب شرکت قطر ایرویز برای رشد بیشتر سیاحی تکلیف‌ها پیشنهاد شدند. جانب قطر آمادگی خود را جهت پیگیری لایحه‌های در بررسی قرار داشته اظهار نمود. از نتیجه جلسه کمیسیه مذکور هیئت‌های تاجیکستان و قطر پروتکل جلسه کمیسیه و پروتکل اوید با وارد نمودن تغییر الهه‌ها با سازشنامه بین حکومت جمهوری تاجیکستان و حکومت دولت قطر اوید با هوسمندکنی و کفالت سرمایه‌گذاری از 25 آگوست سال 2011 را به امضا رسانیدند. امروز در شهر دوشنبه پنجمین سیمپوزیوم بین‌المللی فلک تحت عنوان فلک و استقلال دولتی از احیا تا اعتراف جهانی برگزار گردید. در این همایش محققان، صنعت‌شناسان، استادان موسیقی، هنرمندان و فرهنگ‌شناسان داخل و خارج کشور اشتراک نمودند. گزارش در این خصوص. فلک افاده راز و نیاز، طلب و خواسته های مردم ارزیابی می‌گردد. این صنعت بنظیر ملی تاجیک افاده حسیات، اندیشه و روح مردم تاجیک بوده در رشد فرهنگ ملی کشور جایگاه ارزنده دارد. در کتابخانه ملی تاجیکستان پنجمین سیمپوزیوم بین‌المللی فلک دایر گردید. پیش از آغاز همایش رهبریت وزارت فرهنگ جمهوری تاجیکستان و هیئت مهمانان از نمایشگاه آراسته شده از قبیل نمایش هنرهای مردمی، اسباب‌های ملی و کتاب‌ها دایر به جشن فلک دیدن نمودند. در همایش محققان، صنعتشناسان، استادان موسیقی، هنرمندان و فرهنگشناسان داخل و خارج کشور دایر به نقش فلک در فرهنگ جهانی و دورنمای رشد مکتب سنتی آن مبادله افکار نمودند. تاکید گردید که فلک موسیقی مردمی فولکلوری و ایجادیات خلق بوده اساساً در نمود شفاهی از نسل به نسل به میراث مانده است. فلک این سرود عادی نیست، بلکه میراث بزرگی فرهنگی خلق تاجیک است که از عمق تاریخ و روی ملی سرچشمه میگیرد. این نه تنها یک ژانر موسیقی، بلکه فلسفه و تحکیم روح‌بخش موسیقی ما میباشد. برگزاری فستیوال سیمپوزیوم بین‌المللی فلک این یک چاره‌بینی مهم تاریخی برای فرهنگ تاجیکستان خواهد بود، زیرا آن بار دیگر ثابت می‌نماید که فرهنگ حدود ندارد، موسیقی زبان ندارد
و این یک قدم بزرگ برای در روی احیا و تحکیم پیوندهای عمیق تاریخی و فرهنگی خواهد گشت. این موسیقی صنعتی کسبی مردم تاجیک که در خود هم موسیقی اتنوگرافی و هم ژانرهای گوناگون موسیقی کسبی را از قبیل شش مقام و فلک فرا گرفته است، تاریخی خیلی قدیمه دارد. در چاره‌بینی از جانب اشتراکداران معروضه ها پیشنهاد گردید. این موسیقی مردم تاجیک 15 دکبر سال 2021 در جلسه 16 کمیته بین حکومتی عاید به حفظ میراث فرهنگی غیر مادی یونسکو در شهر پاریس رسما به فهرست میراث فرهنگی غیر مادی بشریت وارد گردید. همه سال 10 اکتبر در کشور روز فلک تجلیل کرده می شود. شروع از امروز تا 20 اکتبر در پایتخت کشور بخشیده به روز کینوی تاجیک سینما جشنواره دوم بین المللی دوشنبه تاج سامان تحت عنوان تاریخ رشد تاجیکان برگزار می شود. شرح بیشتر در تهیه همکارانمان. ҳайати ҳакамони дуюмин синемо ҷашнвораи байналмилалии душанбе тоҷи сомон инак давоми чанд рӯз аст ки дар толори барномаи Тоҳир Собирови муассисаи давлатии Тоҷик филм аз назаргузаронии филмҳои пурраметраро ба роҳ мондааст. таи ин рӯзҳо ҳакамон ки аз ҳисоби мутахассисони бахшҳои гуногуни синемо аз кишварҳои Гурҷистон, Қазоқистон, Россия, Узбекистон ва Эрон интихоб гардидаанд, аллакай як қатор филмҳоро тамошо кардаанд. аз назаргузаронӣ баҳри ошноӣ пурра бо офаридаҳо барои баҳодиҳии мувофиқ ва таҳлили ҳамаҷониба масъулияти асосӣ ва бузурги ҳакамон мебошад. бо дарки ин масъулият ҳар аъзои ҳакамон талош бар он дорад то дар аз назаргузаронии филмҳо ҳар саҳнаву воқеот ва навору мусиқии офаридаҳо аз назар дур намонад. Номинаций-то очень немного, поэтому 16 полнометражных художественных фильмов, и из них выбирать это будет требовать очень большого, как говорится, внимания, анализа и понимания, потому что кино есть кино, кто-то выиграет, а кто-то проиграет, как в большом спорте. Для меня эти фильмы, они уже понятны, и мое мнение уже сложилось об этих фильмах, поэтому, когда мы будем номинировать и голосовать, соответственно, у меня есть свое мнение по поводу этих фильмов. имсол барои ба даст овардани ҷоизаи байналмилалии тоҷи сомон 36 филм аз рӯи 11 номинатсия рақобат менамоянд ки аз миёни онҳо 16 филм пурраметра ва 20 филми дигар офаридаҳои кӯтоҳ мебошанд. синемо ҷашнвораи байналмилалии тоҷи сомон таҳти шиори таърихи рушди тоҷикон 15 октябр оғоз гардид ки дар доираи он ҳамчунин рӯзҳои синемоии ҷумҳурии исломии Эрон ба кори худ оғоз кард ки дӯстдорони синемо метавонанд тӯли чанд рӯз офаридаҳои таҳиягарони ин кишварро дар кинотолорҳо тамошо кунанд. дар барномаи синемо ҷашнвора намоиши филмҳои бадеи пурра ва кӯтоҳ, пешниҳоди лоиҳаҳои синемоӣ, рӯзҳои синемоии як қатор кишварҳо, дарсҳои устуду шогирд ва тақдими ҷоизаҳо ба ғолибон пешбинӣ шудааст. ба иттилои кумитаи тадорукот имсол барои иштирок дар синемо ҷашнвора беш аз 300 дархост пешниҳод гардида 160 филм аз кишварҳои гуногуни олам аз ҷумла Россия, Эрон, Озарбойҷон, Молдова, Индонезия, Моғолистон, Туркия ва дигар кишварҳо мавриди баррасӣ қарор дода шуданд ки аз миёни онҳо 36 филм барои рақобат интихоб гардиданд. бо мақсади татбиқи стратегияи давлатии муқовимат бо коррупсия дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои давраи то соли 2003 дар муассисаи давлатии маркази ҷумҳуриявии дарёфт ва рушди истеъдодҳо бо кормандони соҳаи маориф вохӯрии судманд баргузор гардид. масъулин рушди маърифати ҳуқуқии шаҳрвандонро аз ҷумлаи муҳимтарин омилҳои пешгирӣ ва ошкорсозии амалҳои зидди қонунӣ аз ҷумла мубориза бо коррупсия арзёбӣ карданд. ҳадафи асосии вохӯрӣ аз натиҷаи кори он пайдо намудани таклифу пешниҳодҳои илман асоснок ҷиҳати пешгирӣ ва паст кардани сатҳи ҷиноятҳои хусусияти коррупсионӣ дошта мебошад. зимни вохӯрӣ баромадкунандагон коррупсияро ҳамчун зуҳуроти номатлуб ва барои ҷомеа хатарнок гуфта мубориза дар ин самтро нишони ватандӯстӣ унвон карданд. дар робита ба ин баландбардоштани маърифати ҳуқуқӣ яке аз василаҳои муҳими муқовимат бо коррупсия ба шумор меравад. роҳҳои азмунбасти коммуникатсионӣ аз ҷумлаи 4 ҳадафи стратегии ҳукумати кишвар маҳсуб меёбад ки дар доираи татбиқи ин ҳадаф бунёди роҳ, пул ва нақдҳо барои мутобиқ шудани имконияти хизматрасонӣ ба талаботи байналмилалӣ дар соҳаи нақлиёт ва афзоиши боркашонӣ мусоидат намуд. бунёди роҳи водии аз гуломи ноҳияи Ванҷ оғоз шуд. наврӯзҳои азизулло гузориш медиҳад.
این حالت پیشترای راهی وادی یزگولم است که در تابستان حرکت دشوار است و در زمستان با سبب برف و باران و یخبندی راه تقریبا 6 ماه بسته میماند. عین زمان باشد بنیاد راه زمانوی جریان دارد. در مجموع در وادی یزگولم 27 کیلومتر راه نوسازی کرده می شود. برای نوسازی راهی وادی یزگولم 18 تکنیک روانه گردیده کندنی خاک و جنس‌های کوهی و وسیع‌کنی پهلوهای راه جریان دارد. ساختمان راه این دهاتی ناحیه بنج در اساس سفارش پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان آغاز گردید و در کوتاه‌ترین مدت ساکنان این جماعت از شرایط مساعد برای رفت و آمد و انتقال مال و محصولات بهره‌ور می‌شوند. این یک تحفه اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت برای جماعت یزگولم بود. ما مردم یزگولم سیاست خردمندانه حکومت تاجیکستان را همه طرفه دستگیری نموده با شعار تاجیکستان به پیش فعالیت کرده ایستاده ایم. طبق نقشه در وادی یزگولم 16 کیلومتر راه منفرش و 11 کیلومتر سنگفرش کرده می شود. حالا از کیلومتر 8 تا کیلومتر 16 راه برای منفرش کنی آماده گردیده است. کارگران و متخصصان کوشش دارند که توسط تکنیک و مکانیزم های موجوده ساختمان را مطابق با طلبات لایحه‌ای به انجام رسانند. راه جماعت یزگولم ناحیه ونج از جانب مؤسسه دولتی مرکز تطبیق لایحه تجدید راه اتومبیلگرد دوشنبه چناق ساخته شده. امروز هدف کارگران و متخصصان به اجرای نمونوی سفارش رهبری دولت و فراهم آوردن امکانات مساعد برای رفت و آمد روانه کرده شده است. درازی راه تقریبا تا 30 کیلومتر را تشکیل می‌دهد. عین حال کارهای ساختمانی در 16 کیلومتری آن با سرعت و با مرام ادامه دارند. جماعت دهاتی یزگولم ناحیه ونج 6700 نفر اهالی دارد و از جمله دهاتی دوردست در بدخشان محسوب می‌یابد که با توجه پیوسته حکومت کشور تدریجاً آباد و زیبا گردیده برای زیست شرایط بهتر فراهم آورده می‌شود. تعمیر و منفرش کردن راه از شاهراه بین‌المللی دوشنبه خوروغ تا مرکز جماعت انجام داده می‌شود. قسمت‌های بالایی راه وادی یزگولم در تاریخ بار اول نوسازی می‌گردد که ساکنان از این اقدام راهبری دولت اظهار خوشنودی می‌کنند. برف و باران و میشتن ما بسیار عذاب داشتیم و حاضر راه ها را بیدید چقدر کشاد شدن منفرش دیساده است. به نزدیکی همه این راه وادی یزگولم منفرش میشن. ما آزادانه رفت و آمد میکنیم. نوسازی راه یزگولم ناحیه ونج در دایره تطبیق لایحه راه قلعه‌خون ونج در آمدگاه روشن انجام داده می شود. همروزه کارگران و متخصصان در انجام دادن کارهای باقی مانده موفقیت را افزون می کنند. کار همگی در چند نقطه علاهیده جریان دارد. نقب یکم به استفاده داده شده بود و در نقب دوم کارهای ساختمانی در مرحله انجامیابی است. ما در نقب رقم 2 قرار داریم. در روز عمومی نقب 1805 متر رو در بر گرفته. پهنای قسمی ماشینگرد 8 متر رو در بر میگیرد. این در نقب کارهای آرماتور بافی، بتون خوابانی، خبرهای اوپارتو، کارهای روشننمایی رفته ایستاده است. از ناحیه یوان اومده اینجا کار کرده‌اند. وظیفه من تامین بخطری است. درازی عمومی راه در دایره این لایحه 92.5 کیلومتر را تشکیل می‌دهد که از این تقریبا 90 کیلومترش اسفالت پوش کرده شده است. امروز رانندگان و مسافران از خدمت‌رسانی سطح بلند در این مسیر بهره‌ور هستند. عموما در دایره تطبیق یکی از 4 هدف استراتژی رهایی بخشیدن کشور از بنبست کمونیکاسیونی در سالهای استقلال دولتی ساکنان ولایت مختار کوهستان بدخشان از امکان مساعد برای رفت و آمد و انتقال مال و محصولات بهره‌ور شدند. امروز نه تنها راه برای رفت و آمد مساعد است، مهمتر از همه با بنیاد نقب و پل‌ها فاصله راه از دوشنبه تا خوروغ 40 کیلومتر کوتاه گردیده است. این منطقه دروار تا ونج وقت‌های سردی، خنکی‌ها، شبانه روزا موندگی، حالت‌های پیشینش به حد وزمین بوده، گذشتن رفتن اومدن. من ببینید که چقدر راه رو تعمیر کرده ایستادن. بهترین راه همین راه شده است. پیشتر اگر ما در دوام 2 روز 1 روز به شهر دوشنبه رسیدیم، امروز در نتیجه ساختمان همین راه خود دوشنبه درواز در مدت 4-5 ساعت ما رفته می‌تونیم. علاوه بر این تمام شب و روز ماشین‌ها در حرکت هستند.
лоиҳаи роҳи автомобилгарди қалайхун ванҷ даромадгоҳи рӯшон аз ҷониби ҳукумати кишвар татбиқ гардида дар ин масир барои интиқоли молу маҳсулот ва рафтуомади шаҳрвандон тибқи талаботи ҷаҳонӣ шароит фароҳам оварда мешавад. ҳоло кор танҳо дар қисматҳои алоҳидаи боқимонда ҷараён дорад ки ҳадафи коргарону мутахассисон сари вақту босифат ва тибқи талаботи лоиҳавӣ барои пурра ба анҷом расонидани сохтмон равона карда шудааст. аз рӯзҳои аввали соҳиби истиқлолии кишвар соҳаи маориф ва илм дар сиёсати давлатӣ ҳамчун яке аз самтҳои калидӣ ва афзалиятнок эътироф гардида ҳамеша зери таваҷҷӯҳи доимии президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон қарор дорад. дар шаҳри Бохтар низ дар муассисаҳои томактабӣ шароити зарурӣ барои таълиму тарбияи кӯдакон муҳайё гардида бо тамоми лавозимоти таълимӣ ва воситаҳои аёнӣ ҷезонида шудааст. шаҳри бештар дар таҳияи ҳамкоронамон. ин бинои баландошонаи кӯдакистон дар шаҳри Бохтар бунёдаш идома дорад. ҳадаф ҳарчи бештар ба таълими томактабӣ фаро гирифтани наврасон арзёбӣ мегардад. зеро дар доираи ҳадафҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон бояд наврасон ҳарчи бештар ба омӯзиш ҷалб карда шаванд. тибқи иттилоъ таҳр ва намои лоиҳаи бинои муассисаи томактабӣ муосир буда барои 100 кӯдак пешбинӣ гардидааст. айни замон дар бинои нави муассисаи томактабӣ корҳои сохтмонӣ бо вусъат ҷараён дошта дар он даҳҳо нафар мутахассисон ва сокинони маҳаллӣ ба кор ҷалб гардиданд. бунёди чунин иншооте ки ба соҳаи маориф тааллуқ дорад, яъне ба муассисаи томактабӣ метавонад ки дар рушди соҳаи маориф саҳмдор бошад. мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Бохтар дар заминаи дастуру супоришҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон татбиқи лоиҳаҳои нави ҷадиди сохтмонии соҳаро бо таҳр ва намои муосир дар шаҳри Бохтар роҳандозӣ карда дар ин замина бунёди бохшаҳои наву замонавӣ аз ин иқдомҳо ба шумор меравад. тибқи иттилоъ шумораи муассисаҳои таълимии томактабӣ дар шаҳри Бохтар 23 ададро ташкил намуда фарогирии кӯдакон ба 30% мерасад. бо назардошти талаботи рӯзафзуни ҷомеа ба муассисаҳои томактабӣ масъулини соҳаи маориф ҷиҳати беҳтар намудани шароити нигоҳбин ва боло бардоштани сатҳи таълим дар муассисаҳои мазкур иқдомҳои ҷиддӣ рӯи даст гирифта шудааст. тоҷикистони соҳиби истиқлол бо фароҳам сохтани шароити мукаммали илмомӯзӣ дар самти бунёди муассисаҳои таълимии томактабӣ ба дастовардҳои назаррас ноил гардид. дар маркази вилояти Хатлон шаҳри Бохтар ба ин соҳаи муҳиму афзалиятнок таваҷҷӯҳи хоса равона гардида тамоми таъдбирҳои судманд рӯи кор омада ҷиҳати боз ҳам беҳтару хубтар намудани шароиту имконот масъулин чораандешӣ намуда истодаанд. маҳмараҷаб Абдуллозода, Давлати Файзулло, шаҳри Бохтар, ахбор. дар шаҳри Хуҷанд хатти асосии ташноби маҳаллаҳои соҳили Рос ки давоми 70 сол инҷониб дар истифода аст таҷдид мегардад. бо саҳми соҳибкорон аз навсозии хатти ташноб барои истифодаи беш аз 400 000 аҳолӣ оғоз ёфта, ҳамзамон барои таъмини маҳаллаҳои нав бо оби тозаи нӯшокӣ тадбирҳои мушаххас амалӣ мешавад. тафсилоти бештар дар гузориши навбатӣ. хатти асосии ташноби шаҳри Хуҷанд барои истифодаи то 200 000 нафар аҳолӣ солҳои 1960 сохта мавриди истифода қарор дошт ва бинобар истифодаи солҳои дароз бунёди сохтмонҳои нав ва зиёд шудани шумораи истифодабарандагон ниёз ба азнавсозӣ пайдо намудааст. бо мусоидати мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти Суғд, ҷалби сармоя, саҳмгузории соҳибкорон, лоиҳаи барқарорсозии шоҳқубури партовоби асосии соҳили рости шаҳри Хуҷанд таҳия шуда дар рафти муаррифӣ таъкид гардид ки бо дар назаргирӣ минбаъда зиёд шудани шумораи аҳолӣ, манзилҳои истиқоматӣ, марказҳои хизматрасонӣ барои истифодаи то 400 000 нафар аҳолӣ пешбинӣ гардидааст. лоиҳа аз тарафи ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди муҳандисони ояндасоз таҳия шуда, дарозии он 11 километрро дар бар мегирад. даври шӯравӣ яъне таҳризӣ кардаш сохта шудагӣ аст ки аллакай баъзе минтақаҳош дар ҳолати фарсуда қарор дорад ва аз ин сабаб ин минтақаҳоро бояд барқарор кардан лозим аст. барои ин лоиҳа таҳризӣ карда шуда истодааст. баъди амалишавии ин лоиҳа дар ҳамин мавзеъ бояд ҳолати рафъи партовӣ бояд беҳтар шавад. лоиҳаи мазкур иваз кардани шоҳқубури калон аз маҳаллии Чашма то нуқтаи асосии партовоби Хуҷанд мавзеи Сартуқай сурат мегирад
ки қувурҳои қудрашон 800 то 1200 мм насб мегарданд ки барои рафъи партовҳо имконияти беҳтар фароҳам оварда барои истифодаи солҳои тӯлонӣ пешбинӣ гардидааст. дар баробари ин тадбир ҳоло нав кардани қувурҳои қисмати чапи соҳили шаҳри Хуҷанд ва омодасозӣ барои пайваст ба хати асосӣ идома дорад ки ин тадбирҳо баҳри мустаҳкам намудани низоми кори хати обу ташноби маҳаллаҳои шаҳр амалӣ мешавад. ҳамчунин дар доираи татбиқи ин лоиҳа таъмини маҳаллаҳои навбунёди шаҳри Хуҷанд, маҳаллаҳои 1, 2, 4, 5, 14, 15 ва дигар маҳаллаҳои навбунёд ба оби нӯшокӣ мебошад. با این مقصد در قسمت بالایی محله‌های نوبنیاد 4 و 5، 14 و 15 حوض‌های ذخیره آب بنیاد کرده شده تطبیق لایحه ادامه دارد. نوسازی خط اساسی آب و تشناب و لایحه تامین محله‌های نوبنیاد شهر خوجند با آب نوشاکی دوام 2 سال آینده در نظر داشته شده تطبیق آن امکانیت می‌دهد که خدمت‌رسانی به ساکنان شهر در این سمت بهتر و مهلت استفاده بری برای 10 ساله‌های آینده با اعتماد گردد. кишоварзону хоҷагидорони пахтакори шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатлон аз нимаи дуюми моҳи августи соли равон ба ҷамъоварии пахта оғоз намуда то ба имрӯз 28500 тонна пахта ҷамъоварӣ карданд. ин нишон дод 82.5% иҷрои нақшаро ташкил медиҳад. айни замон раванди ҷамъоварии пахта дар хоҷагиҳои боқимондаи вилоят бо суръати хуб идома дошта, масъулин талош доранд ки ҳосили боқимондаро саривақт ва беталаф ҷамъоварӣ намоянд. гузориши ҳамкорони мо. то ба имрӯз пахтакорони шаҳру ноҳияҳои Данғара, Левакант, Бохтар, Ёвон ва Дӯстӣ нақшаи дурнамои ҷамъоварии пахтаро сарбаландона ба иҷро расонидаанд ки ин аз риояи дурусти агротехникаи кишту парвариш ва истифодаи усулҳои пешқадами кори хоҷагидорӣ дарак медиҳад. Хатлон ки вилояти аграриву кишоварзӣ аст, ҳамасола сокинонаш тавассути истифодаи мақсадноки ҳар қитъа замини корам ба гирифтани ҳосили дилхоҳи маҳсулот ноил гашта дар таъмини амнияти озуқавории кишвар ҳиссаи муносиб мегузоранд. иқлими минтақа барои кишту парвариши ҳама гуна зироату сабзавоти кишоварзӣ аз ҷумла пахта мувофиқ буда пахтакорони шаҳру ноҳияҳои вилоят бо истифодаи таҷрибаи кори хоҷагидорӣ майдони кишти ин зироати техникиро васеъ менамоянд. кишоварзони вилояти Хатлон имсол тасмим доранд ки зиёда аз 354300 тонна пахта ҷамъоварӣ намоянд. то санаи имрӯз ба миқдори 28500 тонна ҳосили пахта ҷамъоварӣ намуданд ки зиёда аз 82% дурнаморо таъмин намуданд. масъулини сарраёсати кишоварзии вилояти Хатлон ва хоҷагидорон фаровонии ҳосили имсолаи пахтаро дар мусоид омадани боду ҳаво ва интихоби тухмиҳои хушсифати пунбадона марбут медонанд ва воқеан ҳам ин мавсим дар майдонҳои пахтазор фаровонии ҳосил баръало мушоҳида мешавад. хоҷагиҳои пахтакори шаҳр ноҳияҳои вилоят имсол бо истифода аз технологияи парвариши зери плёнка ки зиёда аз дар майдони 21000 гектар дар якҷоягӣ бо ширкатҳои хитоӣ кишт намуданд ки ин нисбати киштҳои анъанавӣ хеле ҳосилаш фарқ мекунад. барои баланд бардоштани сатҳи аҳолӣ ва деҳқонон саҳми худро мегузоранд. қобили зикр аст ки пахтакорӣ дар мамлакат ҳамчун соҳаи асосии кишоварзӣ омили муҳими таъминкунандаи корхонаҳои саноатӣ бо ашёи хом ва даромаднок ба ҳисоб рафта ба ташаккули иқтисодиёт ва хоҷагии халқи кишвар аҳамияти калон дорад ва ҳамчунин маҳсулоти стратегиву содиротии давлат низ истифода мегардад. айни замон дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатлон 74 корхонаи коркарди пахта фаъолият дошта ҳамарӯза ҳосили ҷамъоварӣ намудаи марди деҳқонро дастрас, коркард ва бо сифати баланд бандубаст менамоянд. тавре мушоҳида гардид, майдонҳои пахтазори вилоят ғарқи ҳосил буда, кишоварзон бо истифодаи тамоми имкониятҳои мавҷуда ба ҷамъоварии он талош намуда истоданд то маҳсули заҳмати хоҷагидорон беталаф ҷамъоварӣ гардад. кишоварзони шаҳру деҳоти Кӯлоб соли ҷорӣ дар майдони 2860 гектар замин навъҳои гуногуни пунбадонаи ба иқлими минтақа мутобиқро кишт карданд ки ҳосили хуб ба бор оварданд. имрӯзҳо ҷамъоварии ҳосили пахта дар ҳама хоҷагиҳо ҷараён дошад. то имрӯз наздики 70% дурнамо иҷро шудааст. гузориши ҳамкоронамон.
ҷиҳати дар амал татбиқ намудани дастуру супоришҳои ҳукумати ҷумҳурӣ оиди сари вақт ва беталаф ҷамъоварӣ кардани ҳосили пахтаи дар саҳро буда дар шаҳри Кӯлоб рӯзҳои истироҳатӣ ва берун аз кор кормандони ташкилоту идораҳо ба кӯмаки кишоварзон сафарбар карда мешаванд. имсол кишоварзони шаҳру деҳоти Кӯлоб мувофиқи дурнамо дар майдони 2860 гектар замин пахта кориданд ва новобаста ба номусоид омадани обу ҳаво нашъунамои ниҳолон хуб буда ҳосили фаровон доранд ва ин омил имкон медиҳад ки ҳосили боранҷ парваридаи марди деҳқон сари вақт ҷамъоварӣ карда шавад. аҳли заҳмати ҳудуди ҷамъияти деҳоти зиракӣ бо истифода аз техникаи кишоварзӣ ва тухмиҳои хушсифати ба шароити иқлими минтақа мутобиқ ва бо тавсеяи олимони соҳа корҳои агротехникиро сари вақт ба анҷом расониданд ки тавонистанд ҳосили дилхоҳ парвариш намоянд. то ба имрӯз аз дурнамои асосӣ ки 6000 тонна пахта муқаррар гардидааст, кишоварзони шаҳру деҳоти Кӯлоб зиёда аз 4000 тонна пахта ҷамъоварӣ карда ба корхонаҳои қабули пахта супоридем. қобили қайд аст ки имсол кишоварзон навъҳои помбадонаи бухоро сабз н лима ва f60ро кишт карданд ки ин навъи тухмиҳо аз рӯи таҷрибаи олимону мутахассисони соҳа дар минтақаи Кӯлоб ҳосили хуб ба бор меоранд. азбаски иқлими ҳудуди ҷамъиятҳои деҳоти зиракӣ ва даҳана нисбати марказу гирду атрофи шаҳр фарқкунанда аст, яъне дар ин ҷо баъди 20-25 рӯз кишт гузаронида мешавад, ҷамъоварии ҳосил ҳам идома меёбад. аҳли заҳмат кӯшиш ба харҷ дода истоданд ки ҳосили баранҷ парваридаашонро сари вақт ва беталаф ҷамъоварӣ намоянд. барои ин тибқи иттилои масъулини мақомоти иҷроия то анҷоми мавсими чиниши пахта рӯзҳои истироҳатӣ ва берун аз кор тариқи ҳашар дар ҷамъоварии ҳосил ба кишоварзон кӯмак расонида мешавад. бо мақсади таъмин намудани бозорҳои истеъмолӣ бо маҳсулоти баландсифати истеҳсоли ватанӣ кишоварзони шаҳри Истаравшан соли равон дар самти кишти пиёз ба натиҷаҳои назаррас ноил гардиданд. таваҷҷӯҳ намоед. дар вазъи имрӯзи ҷаҳон талабот ба истеҳсоли маҳсулоти аз назари экологӣ тоза ногузир аст, зеро қисме аз кишварҳои дунё аз норасоии маводи ғизоӣ мушкилӣ мекашанд. мувофиқи маълумоти омори айни замон дар вилояти Суғд 71082 хоҷагиҳои деҳқонӣ фаъолият мекунанд ки аз ин шумора 9356 ҳазораш ба шаҳри Истаравшан рост меояд ки ба саҳмдорони ин хоҷагиҳо майдони 12353 гектар заминҳои корами обӣ барои истифодаи оқилонаю самаранок вобаста карда шудааст. солҳои охир зарурати бештари маҳсулоти ватаниро ба инобат гирифта соҳибкорон бо роҳҳои инноватсионӣ кишту парвариши зироатро ба роҳ монда аз самари меҳнат манфиати бештар мебинанд. соҳибкори бо таҷриба мардон боқиф аз ҷамоати деҳоти зарҳалоли шаҳри Истаравшан аз ҳисоби заминҳои солҳо бекорхобида бо роҳи обмонии қатрагӣ пиёз кишт карданд ки имрӯз метавонанд аз 1 гектараш 1000 центнер пиёзи босифат истеҳсол намоянд. ин деҳқони бо таҷриба хуб дарк мекунад ки бо роҳи обмонии қатрагӣ дар баробари баланд бардоштани нишондодҳои истеҳсолию гирифтани самараи бештари иқтисодӣ ҳамчунин обу ғизо низ кам сарф мешавад. оба асосан мон оби аз зери замин кишида то 4 километр турба парфита овардагим. Дуск ва жома қариб 20 гектар замина обод мекунад. асосан ин замин ба пиёзу тарбуз нағз мешавад. тарбузи манамиқа 28 килоги тарбуз ҳам шудагӣ буд. гирифтани ҳосили ниҳоят баланд кишоварзонро ба васеъ кардани майдони кишт ва боз ҳам пайдо кардани таҷрибаи муосиртар дар истеҳсоли ҳама гуна маҳсулот ҳавасманд менамояд. ин хоҷагидори бо таҷриба бо роҳи азхудкунӣ имсол майдони кишти пиёзро ба 11 гектар расонида бо риояи агротехникаи парвариш истеҳсолашро ба 1100 тонна мерасонад. ин заминои нав
زمینای نو و حاصل نقض میشد. فقط آب لازم تمام. در مجموع کشاورزان شهر استراشن امسال میدان کشت پیاز را به 1313 گکتار رسانیدند که از 1 گکتار به حساب میانه حاصلناکی 550 سنتنر را تشکیل می‌دهد. موافق اطلاع به دست آمده حجم مجموعی محصولات استحصالی در این شهر به 2.5 میلیارد و 487 میلیون و 700 هزار سامانی رسانیده شد که 106.4% دورنما را تشکیل می‌دهد. با مقصد مساعدت به تامین امنیت عضوقواری و گرفتن حاصل فراوان از هر یک قطعه زمین به اختیار ریاست وزارت کارهای داخلی در ولایت مختار کوهستان بدخشان 5 گکتار زمین یاری رسان واگذار شده است. قسمت زیادی آن بیش از 1.5 گکتار در موضع تیم شهر خروغ جایگیر می باشد. عین حال هیئت شخصی ریاست وزارت کارهای داخلی و جزء تامهای آن در ولایت به جمع آوری حاصل کارتوشکا مشغولند. گزارش ماهره طاهر در این خصوص. جهت عاقلانه استفاده بردن هر یک وجب زمین کشاورزی که برای ریاست وزارت کارهای داخلی در ولایت مختار کوهستان بدخشان در موضع تیم شهر خروغ همچون خواجگی یاری رسان به مقدار بیش از 1.5 گکتار زمین جدا گردیده بود، کارهای جمع‌آوری حاصل ادامه دارد. با مقصد مساعدت نمودن به یکی از هدف‌های استراتژی مملکت، تامین امنیت عضوقواری در ساختارهای مقامات کارهای داخلی ولایت مختار کوهستان بدخشان، پیشبرد ساحه کشاورزی و سبزوارکاری از جانب مقامات ملیسی ولایت دقت ضروری روانه گردیده است. برای ثمرناک استفاده بردن هر یک وجب زمین و گرفتن حاصل فراوان کشاورزی سعی و تلاش و مسئولیت بلند را نشان داده ایستادند. بهر تامین نمودن سربازان قسم حربی ریاست قشن‌های داخلی و مقامات کارهای داخلی ولایت مختار کوهستان بدخشان همه ساله در زمین خواجگی یاری رسان ریاست واقع در محل تیم شهر خروغ کشتکار محصولات پولیزی و کشاورزی براه مانده می شود. امسال هم در زمین مذکور محصولات پولیزی کشاورزی از قبیل کارتوشکا، پیاز، سبزی براه ماندیم. هیئت شخصی ملیسی ولایت تمام امکانات‌ها را به آن روانه کرده ایستادند که با استفاده از معیارهای آبیاری‌کنی زمین‌های کشت را وسیع نموده به شناندن کارتوشکا و سبزی توجه نموده تخم‌های اعلی صفت را استفاده نمایند. ماهره طاهر، مبارک رستم، شهر خروغ، اخبار. соли равон деҳқонони ноҳияи нуробод дар як қатор минтақаҳои баландкӯҳ бо мақсади тавсеяи масоҳати кишт ва афзоиши ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ кишти картошкаро ба роҳ монданд. натиҷаҳои ҷамъоварии ҳосил нишон доданд, ки ҳосилнокии заминҳои баландкӯҳ назар ба заминҳои таҳдашти ноҳия ба маротиб зиёд мебошанд. мутобиқи маълумоти мутахассисон, иқлими мусоиди кӯҳӣ ва истифодаи дурусти технологияи кишоварзӣ аз омилҳои асосии баланд шудани ҳосилнокӣ арзёбӣ мекардад. гузориши Дигули Маҳмуд дар ин хусус. соли ҷорӣ бори аввал дар мавзеъҳои баландкӯҳи ноҳияи нуробод бо мақсади рушди соҳаи кишоварзӣ, аз худкунии заминҳои бекорхобида, афзоиши заминҳои хусифати картошка, ҷалби аҳолӣ бо ҷойи кори доимӣ дар ин замина, ноил шудан ба истеҳсоли маҳсулоти хусифат барои таъмини сабади истеъмолӣ ва бозорҳои кишварамон нақшаҳои мукаммалу ояндасоз амалӣ шуда буд, то дар оянда аз ин ҳисоб ба рушди соҳаи тухмипарварӣ барои афзоиши масоҳати кишти картошка заминаи боэътимод гузошта шавад. дар шароити тухмиҳои баландкӯҳ барои гардиши кишоварзӣ фаро гирифтани заминҳои бекорхобида пеш аз ҳама тахту ҳамворкунӣ ва кушодани даҳҳо километр канал зарур аст, то заминҳои бекорхобида ба қадри кофӣ обёрӣ карда шаванд. ин аст ки деҳқонон аз роҳу усулҳои муосир истифода мебаранд, то ба ин тариқ дар заминҳои кишбоби баландкӯҳ, картошка ва дигар намуди зироатҳо ба иқлими маҳал созгор киш карда шаванд. картошкакорӣ яке аз соҳаи асосии иқтисодиёт ва таъминкунандаи бозорҳои ҷумҳурӣ бо маҳсулоти хусифат ба шумор рафта, дар ин ҷода ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон барномаҳои зиёдеро амалӣ карда истодааст.
تا استحصال محصولات وطنی باز هم افزوده هدفهای امنیت آذوقه‌واری و غذای خوش‌صفت برای مردم کشورمان تامین کرده شود. در روند تغییریابی اقلیم و طلبات اقتصاد بازارگانی اهل زحمت خواجگی‌ها را ضرور است که در همکاری با عالمان ساحه از پیشرفت علم و تکنیک برخوردار شده دوره به دوره به افزایش میدان کشت و استحصال محصولات کشاورزی نائل شوند تا بدین وسیله احتیاجات اهالی و تامین بازارهای کشورمان باز هم بهتر و خوبتر گردیده از حساب ذخیره تخم خوش‌صفت در آینده مساحت کشت کارتوشکا را در موضع‌های بلانکو افزایش دهند. ایدیگولی محمود دادرجان میرزازاده برای برنامه اخبار از ناحیه نورآباد. در خواجگی‌های کشاورزی ناحیه شهر نو معرکه جمع‌آوری حاصل پخته با مرام ادامه دارد. اهل زحمت با استفاده از آب و هوای مساعد و فراهم آوردن تمام امکانات موجوده کوشش می‌نمایند که حاصل پرورش یافته را سریع وقت و به تلف جمع‌آوری نمایند. کارهای صحرایی موافق طلبات به راه مانده شده برای اجرای پورای دورنمای پخته سپاری و به دست آوردن نتیجه‌های بهتر تا انجام موسم تدبیرهای ایلوگی اندیشیده می‌شود. گزارش همکارانمان. در خواجگی‌های کشاورزی ناحیه شهر نو جمع‌آوری حاصل پخته با مرام ادامه دارد. اهل زحمت امسال در میدان 300 گکتار پخته کش نموده بودند که نشونامای آن نسبت به سال گذشته خوبتر است. امروزها چینکچیان با دست و دل گرم در صحرا مهنت می‌نمایند، زیرا به آنها سری وقت پولی چینش پخته داده شده. از جانب مسئولین خواجگی‌ها هوسمند می‌گردند. از این رو اهل زحمت با استفاده از آب و هوای مساعد کوشش دارند که هرچی زودتر حاصل پخته را تا کورک آخرین از صحرا جمع‌آوری نموده نقشه‌های بر عهده داشته خود را بر زیاد اجرا نمایند. در این برابر مسئولین در کشت تکراری امسال طبق دورنما در میدان 420 گکتار کشت شالی گذراندند که نسبت سال گذشته 30 گکتار زیاد است. حالا باشد اهل زحمت حاصل بارنج پروریده خود را از صحرا جمع‌آوری نموده این مرحله در عرفه انجامیابی قرار دارد. امروز از هر یک گکتار تا 500 600 سنری حاصل به دست آورده ایستاده‌ام. در نوع شهرنو طبق منطقه بابی همین نمود تخمی شالی لازر و یوبیلی کش کردگی میباشند که امروز حاصل را جمع‌آوری کرده ایستاده‌ام. در مجموع کشاورزان ناحیه شهر نو با مقصد رشد ساحه از امکانات‌های موجود بوده استفاده برده آینده کوشش می‌نمایند که بهر بلند برداشتن حاصلناکی و با این راه تامین نمودن بازارهای داخلی از محصولات خوش‌صفت سهم ارزنده خود را گذارند. گزارش دلشاد رحمانزاده و صدرالدین ابراهیمزاده از ناحیه شهر نو برای برنامه اطلاعاتی اخبار. در دایره اقدام معرفت پرورانه پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان در ناحیه خوالینگ شاه اثر بیزوال حکیم ابوالقاسم فردوسی شاهنامه به هر یک عائله تقدیم کرده شد. تدبیر مذکور را ساکنان خوش پذیرفته به راهبری دولت جهت پیش گرفتن اقدام مذکور اظهار سپاس نمودند. شرح بیشتر در تهیه انورشاه سیدعلیزاده. اینک ساکنان شهرمند ناحیه زیبامنظر خوالینگ تحفه ارزشمند پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان اثر بیزوال حکیم ابوالقاسم فردوسی شاهنامه را صاحب شدند. باید یادآور شد که با در نظر داشت بزرگی این اثر گرانبها با تشبث پیشوای عاقل و خردمند ملت این شاهاثر به هر یک خاندان تاجیک تقدیم کرده می شود. کتاب شاهنامه از جانب گروه کاری حکومت جمهوری تاجیکستان به عائله‌های جماعت شهرک و دهات و سابقه‌داران و اهل ادب ناحیه خوالینگ دسترس گردید. این شاهاثر نه تنها میراث بزرگ ادبی و فرهنگی ملت تاجیک بلکه همچون وسیله معنوی برای آموزش و تاریخ ملت، احساس افتخار ملی و تشکل جهانبینی جوانان خدمت می‌نماید. خرسندی آور است که کاروان کتاب به ناحیه خوالینگ رسید و ما در یک جایگی با فعالان ناحیه تصمیم گرفتیم که کتاب رو به هر یک خانواده تقسیم نموده و برای بلند نمودن روحیه و تندرستی و خویشتن‌شناسی جوانان و
دانستن تاریخ و فرهنگ ملت تاجیک و هر یک خانواده تقسیم کرده می شود. پیشوای ملت محترم امام علی رحمان بارها تاکید نمودند که مطالعه چنین کتاب‌ها برای خودشناسی، خودآگاهی و افتخار ملی اهمیت خاص دارد. از جانب رهبری دولت توفیق گردیدن این کتاب به هر خانواده اقدام شایسته ارجگذاری به تاریخ و ملت تمدن آفرین تاجیک بوده به تحکیم خودشناسی ملی هر ساکن ناحیه تاثیرگذار می باشد. با درک بلند این معنی ساکنان ناحیه خوالنگ این توفیق ارزشمند را خوش پذیرفته مینه‌داری خود را جدی راه‌اندازی چنین اقدام نیک فرهنگ پرورانه بی‌نظیر بیان داشتند. کتاب شاهنامه ابوالقاسم فردوسی امروز برایم دسترس گشته است و می‌خواهم که در آزمون شاهنامه خوانی که آزمون جمهوری اعلام شده است در سال 2026 شرکت ورزم. واقعا هم امروز در هر خاندان تاجیک این شاهاثر کتابی روی میزی گردیده بیان زبان نوب تاجیکی چون گنجینه پر از فیض و حکمت با فراگیری موضوعات بلند خودشناسی و خودآگاهی، وطن‌دوستی و مهم‌پرستی، صلح آوری و صلح آفری بهترین همسایه ملی مردم آریایی تبار دانسته می‌شود. واقعا هم ابوالقاسم فردوسی عمر گرانمایه خویش را برای تالیف شاهاثر بی‌زوال شاهنامه صرف نموده است. ساکنان امروز بدانند که اقدام نیک فرهنگ پرورانه پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امام علی رحمان بابت تقدیم این اثر گران ارزش به هر خاندان تاجیک در تاریخ با حرف‌های زرین ثبت خواهد شد. انور سید علیزاده، سعید حامدی شریف، ناحیه خوالنگ، اخبار. با تکیه به تشکل رشد ساحه سیاحی و معرفی ظرفیت‌های به این سمت نگرانیده شده که از جانب پیشوای ملت محترم امام علی رحمان مخصوص تاکید گردیده و دستگیری می‌یابد جمعیت تاجیکان شهر تالیت فدراسیون روسیه در این منطقه آشخانه ملی را مورد استفاده عموم قرار دادند. ابراهیم نظرالله‌زاده و خورشید سعید احمد گزارش می‌دهند. با تشبث جمعیت تاجیکان شهر تالیت فدراسیون روسیه در این منطقه آشخانه ملی تاجیکی به فعالیت آغاز نمود. این اقدام در زمینه تطبیق سیاست دولتی عاید به دستگیری هموطنان برون مرزی و تقویت رابطه‌های فرهنگی میان تاجیکان جهان عملی گردید. آشخانه با اسلوب خاص معماری ملی تاجیکی آرا یافته در ترغیب فرهنگ غنی ملی تاجیکان و تقویت معرفی آن در عرصه بین المللی مساعدت خواهد نمود. در آشخانه نوع‌های زیادی طعام‌های ملی تاجیکی آماده و به میزبان پیشنهاد می‌گردند. در این آشخانه ما تمام خوراک‌های ملی تاجیکی پخته می‌شود و پیشکش مردم تالیت، مردم روس‌ها، تاجیک‌ها، قرقیزها، تمام مردم در اومده با آش‌های ملی، با طعام‌های ملی تاجیکی ما شناس میشن. در این آشخانه ما خوراک‌های ملی همشون با عرف و عادت تاجیکی پخته میشن. طعم اصیل تاجیکی، مهارت بلند پخت و پز و فضای گرم و مهماندوستانه آن الکی توجه نه تنها هموطنان بلکه دیگر ساکنان محلی را به خود جلب نموده است. مسئولین آشخانه من بعد در این مکان برنامه‌های گوناگون فرهنگی از جمله شام شعر و سرود، نمایشگاه هنرهای مردمی و روزهای ملی طعام‌ها را برگزار می‌نمایند. عملی سازی چنین تشبس‌ها نمونه روشن خودشناسی و احترام به ارزش‌های ملی از جانب هموطنان در خارج کشور میباشد. بنیاد آشخانه ملی در شهر تالیتی در برابر تحکیم رابطه‌های اجتماعی و فرهنگی اینچنین برای شناس نمودن دیگر ملت‌ها با ارزش‌های ملی و دستاوردهای فرهنگی تاجیکان زمینه مساعد فراهم می‌آورد. ابراهیم نظرالزاده، خورشید سعید احمد، فدراسیون روسیه، اخبار. با مقصد کاهش دادن تلفات نیروی برق، پیشگیری قاعده‌ویرانکنی‌ها و تامین استفاده ثمرناک و عاقلانه آن طبق اجرای نقشه چاره‌بینی‌های پیشبینی گردیده با اشتراک گروه کاری نمایندگان ریاست اگنتی نظارت دولتی انرژتیکی نزد پرزیدنت جمهوری تاجیکستان در شهر و ناحیه‌های تابع جمهوری و دیگر مسئولان ساحه کارهای فهماندهی و سنجشی عاید به مشکلی گذراندن موسم تیر ماه و زمستان سال‌های 2025-2026 در شهر وحدت برگزار گردیدند. گزارش در این خصوص. با نظرداشت آنکه استفاده نیروی برق در تمام ساحه‌های اقتصادیات و اجتماعیات روز به روز می‌افزاید، باید به مقصدناک و ثمرناک استفاده بردن آن اهمیت جدی داده شود. ضمن سنجش از جانب کارمندان ریاست اگنتی نظارت دولتی انرژتیکی نزد پرزیدنت جمهوری تاجیکستان در شهر و ناحیه‌های تابع جمهوری
дар шаҳри ваҳдат дар сохтмони бинои истиқоматии баландошиёна воқеъ дар кӯчаи Хӯросон муайян карда шуд, ки масъулини бино без шартномаи шабакаҳои тақсимоти барқ нерӯи барқро муддати зиёда аз 1 сол мешавад истифода намудааст. вобаста ба ҳолати мазкур нисбат ба масъулини бино ҳам санадҳои зарурӣ ва ҳам протоколҳои ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ тартиб дода шуд. ҳангоми санҷиш муайян карда шуд, ки дар шаҳри ваҳдат сохтмони барқӣ бинои даҳошона бе шартнома, бе ҳуҷҷатҳои тасдиқкунанда, шарти техникӣ, бе расидҳои пардохт бинои даҳошона ба пуррагӣ сохтмон шудааст, лекин расидҳои пардохт аз ҷониби муштарӣ пешниҳод карда нашуд. ҳамчунин мутахассисони раёсати агентии назорати давлатии энергетикӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳру ноҳияҳои тобеи ҷумҳурӣ дар марказҳои савдо ва хизматрасонии шаҳри ваҳдат корҳои фаҳмондадиҳӣ гузаронидаанд. дар доираи ин иқдом кормандони агентӣ бо сокинон суҳбат намуда тавсияҳо оид ба истифодаи дуруст ва оқилонаи таҷҳизоти барқӣ, роҳҳои кам кардани исрофи беҳудаи нерӯи барқ ва риояи қатъии қоидаҳои бехатарӣ ҳангоми истифодаи дастгоҳҳои барқӣ пешниҳод гардидаанд. ҳангоми санҷиш дар якҷоягӣ бо кормандони ҳифзи ҳуқуқ дар филиали ҷСК шабакаҳои тақсимоти барқ дар шаҳр ноҳияи тобеи ҷумҳурӣ муайян карда шуд, ки 54 адад санад бо маблағи 563 000 сомон ошкор гардид. маблағҳои ошкор гарда дар суратҳисоби муштариён ва барномаи биллингӣ ба қайд гирифта нашудааст. сабабаш ин ғайримуштарӣ будани муштариён мебошад. таъкид шуд, ки истифодаи нодурусти таҷҳизот на танҳо боиси талафоти иловагии барқ мегардад, балки метавонад хатарҳои бехатариро низ ба вуҷуд оварад. аз ин рӯ сокинон низ дар истифодаи дурусти нерӯи барқ масъулиятшинос бошанд ва аз дастгоҳҳои ғайристандартӣ худдорӣ намоянд. дар ҳолати ошкор гардидан нисбати истифодабарандагон протоколҳои ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ тартиб дода мешавад. ҷиҳати бемушкилӣ гузаронидани фаслҳои тирамоҳу зимистони солҳои 2025-2026 масъулини ташкилоту муассисаҳо ва идораҳои давлатии ноҳияи 5 аз тамоми имконот васеъ истифода намуда миқдори зарурии маводи сӯхтро дастрас ва захира намуда истоданд. аз раванди омодагиҳо ба мавсими сармо дар ноҳияи 5 ҳамкоронамон гузориш омода карданд. дар фасли сармо ҳуҷраҳои бистарикунонии беморхонаи марказии ноҳияи 5 тавассути печҳои аловию радиаторҳои барқӣ бо гармӣ таъмин карда мешаванд. айни замон ҷиҳати дар сатҳи баланд сипарӣ намудани фасли зимистон масъулини беморхонаи марказии ноҳия ба қадри зарурӣ як миқдор маводи сӯхт аз ҷумла ҳезум, ангишт, сӯзишвории дизелӣ ва дигар навъи маводи сӯхти табииро ҷамъоварӣ ва захира намуданд, ки ин ба беҳтаршавии фаъолияти кормандон мусоидат хоҳад кард. барои дар сатҳи баланд гузарондани зимистон мо иловатан ҳезум ва дигар корҳое ки ба зимистонгузаронӣ вобастагӣ дорад тайёр намудистем. боварӣ дорем, ки дар як сатҳи баланд зимистони соли 2025-26ро мегузаронем. тибқи иттилоъ дар беморхонаи мазкур дар як шабонарӯз беморон ду вақт бо хӯроки гарм таъмин карда мешаванд. аз ин лиҳоз масъулин барои таъмини ошхона бо маводи босифати ғизоӣ дар анбори нигоҳдории маҳсулот зиёда аз 1 тонна картошка, 1,5 тонна пиёз, орд, равған ва дигар анвои маҳсулоти ниёзи аввалро дастрас намуданд. ҳамчунин кормандони муассисаи давлатии нигоҳдории роҳҳои автомобилгарди ноҳия баҳри таъмини бехатарии ҳама гуна воситаҳои нақлиёт дар мавсими сардиҳо 350 куб маводи зидди лағжиш, 1 тонна ангишт, 4 куб ҳезум ва 1 тонна 300 литр сӯзишвории дизелӣ захира намуданд. тибқи иттилоъ дар муассисаи мазкур 6 техникаи соҳа дар ҳолати коршоям қарор дошта барои зимистонгузаронии солҳои 2025-2026 пурра омода мебошанд. дар ҳудуди ноҳияи 5 ки 284 аз 10 километр роҳҳои мошингард мавҷуд аст, то ин ҷониб қисмати беши он аз ҳисоби сокинону соҳибкорон ва шахсони саховатпеша таъмиру мунфарж карда шуда бехатарии он барои рафту омади сокинону меҳмонон таъмин карда шудааст. шоҳзода Самандар Мусои Нурмуҳаммад, ноҳияи 5, ахбор. барномаи ахбор ба анҷом мерасад. хайр саломат бошед.